салом дуруди бе поён дӯстони азиз, муроҷиати ман ба бародароне ҳастанд ки ба қавли тоҷикиҳо худму бигем мехоҳанд ки ғамхори миллати Тоҷикистону хоҳару бародароне бошанд ки ин муроҷиат ба ҳамоё ҳастанд. Шахсонеш ки ёра як фақат ҳами чӣ мегӯян бародари азиз, қисм ҷудошу мекунем ки фақат наранҷам, ба иззати нафси ҳеҷ кад намерасам. Парвардигор шоҳиде ки ман ҷонам метим ба хотири худо, ба хотири он бародаре ки дар ғамхори миллати тоҷик ва ғамхори хоҳари тоҷик дар шаҳрҳои ғарибӣ ай. Аммо ин сухани ман ба як қисм мақсад дахило дора ки як хелаш барои хайп кардан, барои хучона нишон додан, ба ин блогера занг мезанам, ба ин бародара занг мезанам, ман ҷои кор дорам, акаҷон биёянд, хулоса хоҳара фан мекунанд, ай фалонҷо бихе биёи тарин мекунам, ба телефонашон мекушанд. Дӯстони азиз, боз мегӯм, барои як подписчик, барои як лайк, барои як хутона нишон додан, як кас как буто ёрдам мекунӣ, хоҳиш мекунам ахмақ накунӣ. ҳозир аҳами метро худаш мисоли гап 60 рубл шида. Агар ба метро ҳама арзон ҳозир метро мисол гап 60 рубл шидаги. Агар ки ҳамун хоҳар бародаре ки мехоҳад ки аз ҳамун шаҳр бихеза ба пеши мо, ба пеши шуморо биёя, агар ки ҳама ин қадар расход куна, ба пеши моро омада шумо телефонотона набардоре, фиреб куне, найранг куне ва плюс ин агар шумо ёрдамшу накуне, валлоҳ било ки ҳам дар пеши парвардигор гунаҳгор меша, ҳам дар пеши миллати тоҷик. дӯстони азиз, ба хотири Аллоҳ аз ҳар як адами шумо хоҳиш мекунам, ба хотири Аллоҳ, ба хотири рӯзи қиёмат, ба хотири тоҷик буданмон, ба хотири мусалмон буданмон ҳамин корроро накунед. Кадмет ки зурат намераса, ҳеҷ чиз зурат наомада. ҳамун 20 ё 50 ё 100 ё 100 000 ойлу ке мегирӣ, ба ҳамаи рафтан бигӣ. Барои чӣ як срочна камакак видео кӯтак меояд ки ба хотире ки дӯстони азиз бисёр муроҷиат мекунем, моро фан кардан омадем, дар инҷа партофта на кор будай на ҳечи, ё просто хучон нишон додан. дӯстони азиз, ин хеле сахт ай. Ай пеш зимистун ай хунук ай. Як каса ахмақ мекунӣ, меояд ай квартира мемона, агар ки ай шаҳр бошам, мисоли ай прописка ба хазаниша хелеш корша мепартоям меояд. Баъд инҷа дарди сари мисол мегӯем бо ҳам чор бародаре ки дилсӯзан, дарди сари ҳамаё мешава, ғами ҷуни ҳама. Яъне ки бародару хоҳари мусалмон дарди сар нест, ине ки дар ин хунукӣ, дар ин замистон ай пеш барои мардуми муҳоҷир хеле мушкил ай. Ба ҳамн хотир барои як лайки подписчик плюс бародарое ки як мурдара як кас мепартояд ки историяш кунӣ, бародарое ки мебинӣ як ҷо як сурати акама як кас ки шумо медонед дилту месӯзад. Боз як борга видео карда будам, ҳама таҳқиқ карда, аниқ карда, баъд як каса упоминут кунӣ ё ки як каса занг бизанӣ ки аками мурдай. Бораи бисёре вай соҳиб дорад, ҳамин мурдаш кишид ва иншоалло дар ягон ҷо дарахт намепартояд. ба хотири худо иншоалло мегирад, ҷамъгир менан, ҳамун расходиш 40 000, 50 000, 100 000 мегирад, роиш мекунанд, хеш тавор дора. Мегиред бачаи ма толан падараш дарак надора, акаш дарак надора, вай намехоҳам ки бафаҳмам. Правильно? Дара ҳамаи шумо мегиред паҳн мекунед, то мурда ба он ҷо мераса ки мебахшев, уҷа ё модарша давлени мезана мемра, ё ки падарша давлени мезана, ё ки акаш дар ҷои дигар галфанд мебинад, талхаш мекафа мемра. Ҳамин корро бас кунед, хоҳиш мекунам. дӯстони азиз, камакак асабоним, хоҳаре занг зад ки ахмақм кардем, ба як ҷора омадам, мутаассифона телефона намебардоранд, биёянд ина иҷа кор менем, дузандагӣ кор мекунӣ, ис мекунӣ, уса мекунӣ, омадам дар ҳамҷа ай Тоҷикистон ахмақш кардан дар ҷо омада. Телефоноша намебардоранд. ба бародарое ки хоҳиш мекунам, ба хотири нафстон, бародаро, ҳама гуна ҳамара дар назар бародаро як қисме ки ба хотири нафстон хоҳароро ахмақ карда ба иҷара меоӣ, дар никоҳи хутун медурорӣ, вақте мебахшӣ акӯ қаҳрам карай. Ай Тоҷикистон баъд заноту дарак меоянд, кунотро меқапанд, духтарои мардума дар ин хунук тунук ки Москва мепартояд. Ай худо битарсе, шуморам фарзанд доре, духтар доре. рӯзи қиёмат ку бидуне ки барои ин кор ту иншааллоҳ парвардигор ҷазотон метад. Дар ин дунё парвардигор мега дари кад мезади, дарта мезанад. ба он хотири корото накунед. дӯстони азиз, эҳтиёт бошед. ҳамамон мусалмонем, тоҷикем. хуб, худо нигаҳбони ҳар як адами шумо. ассалому алайкум. бахшиш ки видео камакак безибранг мон. ҳамата ба хотири худо дӯст медорам ки бовар мекунӣ, ҳама вақт дар бари мо ҳасте. як карта, як кӯмаке ки ба хотири худо мехоҳем, дарам ёрда мекунед сарҷамона мардуми мусалмону тоҷики худ дар шаҳрҳои ғарибӣ ё дар Тоҷикистонам боша, иншааллоҳ кӯмакҳои хуб мекунед. худо нигаҳдорту. ассалому алайкум. ин кепкара бонаге ки кепкаи Аҳмадчои Масъуд ай, алҳамдулиллаҳ худ мо мефурӯшемш, метунед бихаред. Рекламаш надорам ба худо. Бонаги кепкаша хеле мундай. Хунук бит саҳари дохтамаш. худо нигаҳдор.